Хусусан дар ислом то синни балоғат расидана духтар дар фармони падарай, бикр бошад, дар фармони падарай. Падар бояд ки барои ӯ шавҳар ихтиёр бикунад. Барои ҳамин аст ки ван духтаро фоидаи манфаати ояндашуна намедонанд, падару модар медонанд. Падару модар медонад, ки ҳамин духтар ҳамин марде ки талабгор шай, дар ҳамин оила осуда мебинад, дар ҳамин оила обод мешавад, дар ҳамин оила ин нашъ намо меёбад, дар ҳамин оила ин самараву мева пайдо мекунад. Падару модар медонад, духтар худаш намедонад. Духтар бароси худаш намедонад. Духтар хела бибина, ҳамин сару зулфаш тоза аст, дандуни тиллоӣ дора, як мошинак дора, мега бисёр хуб ёфтам.